Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес, бародаро. Умедворам, ки сиҳату саломат ҳастем, бародаро. Инҷа як видео мемонем, нигоҳ кунед, чӣ хел мегӯянд, ки размерҳои 46 наметонем фурӯхта. Инҷа да мемонам, видеоро тамошо кунед, ки чӣ хел мефурӯшам. Мегӯянд, ки размери 46 намехара. Ина ҳозир клиент пӯшид размери 46. Ина як бор нигоҳ кунед. Мебинед, размери 46, бародаро. 46 клиент. У вас 46 подошли, правильно? Ну вот эти вот мне Да. Вот, нет, вот тут 46 написано. Отлично. И вот и тут 46 написано, отлично, правильно? Вот эти. Да, прям. Видишь? А говорят, что 46 не берут никто. Видишь, как берут? Иди, 46 меги не мегира. 44, это 44, да. Это обычный. Маломерит, правильно? Да. Вот, маломерка мерова. Барои ғам нахӯрем, ки 45, 46 ро намефурӯшем. Инамаш маломерка мерова. Фурӯхтам клиента 46, ҳам шлёпка, ҳам кроссовки. Барои мо фикри 46, 45 накунем, бародаро. Ин ҳамаш маломерка мераванд, мераванд, яъне мефурӯшем. Ватсапи ма дар рӯи экран, занг бизанед, бинависен, ё ки ман шумо каталога роӣ мекунам. Любой хел модел дорам ҳозир, любой хел натуральный ёш ҳам ҳастай, миёна ҳастай, масалан, средний, любой хел намудошон ҳастай, арзонако, средний, қимато ҳамаш ҳастай. Любой шаҳри Россия ма равон мекунам, бародаро. Натуральный янд, бародаро, натуральный. Ин нигоҳ ку, дар розница 200 мондага, бародаро, 200. Ҳар касе ҳамин модела мегирам, 1200 сми роиш мекунам. Натуральный 1200 сми роитон мекунам, бародаро. Любой ҷои Россия, любой точки Россия роӣ мекунам. Ин модела 1,5 ҳазорӣ роӣ мекунам. Ина бо як намуди дигаш ҳам ҳастай, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, 2,5 ҳазор насонагай. Ман шумо да 1,5 ҳазорӣ равон мекунам. Мегирен, бизнес мекунем. Ман ин суханҳоро барои чӣ мегӯям? Барое ки ёд бигирен. Кори қин нест, бародаро. Инам мегири точка, муфората даст ба даст мефурӯшӣ. Ҳозир моделҳоро арзон кардесиям, бо нархҳои арзон шумо роӣ мекунам. Ина, бародаро, идаби кожаный Спортмастер бира 6-7 ҳазор месаҳам модел. Ман шумо 1200 сми роӣ мекунам, буфурӯшен. 1200 сми роӣ кардам, шумо 2000 савдош кунед, нимхе таи пул мемонед. Ҳозир ман шумо бо дига условия ша нишон метавам, хуб гӯш кунед. Ранги Air Max кардага, бародаро, ранги Air Max. Ман шумода 1000 суми роӣ мекунам. Шумо модела мегиред, 1,5 ҳазор, 1800 савдо кунед, таи пул мемонед. Фирмаи Адидас, фирмаи Адидас. Ман шумода 950 суми роӣ мекунам, бародаро. Шумо мегиред, ина 1900 савдо кардед, шумо 1800 савдо кунед, масалан, соҳиби пул мешавед, яъне тиҷорати худтона пеш мебаред. Форотон молои арзон роитон мекунад, бародаро. Ҳаста, масалан, 650, 750, 850, 900 сум мегиранд, 1800 савдо мекунад, бародаро. Ина борои хуба, бад нест. Ина нигоҳ кунед, ма шумода 850 рӯй мекунем. Ина 850 сум. Пода мепӯша, дам мегирад, бошо. Ина боронгарида под ягон тар намешавад. Барои ҳастанд нафароне, ки дар стройка ҳо наметавонанд берун биромада, бародаро, мебаред, метеншон. Ина, масалан, ман шумо да амира 850 сум роӣ мекунам, шумо дар болош 500 сум монем, битенша, тамом. Бори хуба, бад нест, бародаро. Барои чӣ ман ин чизҳоро шумо да гап мезанам? Барое ки ёд бигиред ҳамин бизнеса. Бизнес як чизе тиҷоратае, ки, масалан, сум меовид ҳамин ҳаёт. Агар ки наметавонӣ, бародаро, ина ватсапи ма бинависен, каталоги чизора, кроссовки ро роитон мекунам, бародаро. Кроссовки ай 500 рубле сар мешава. Мегирӣ, инами ранги ма видео мекунӣ, мепартоӣ, ки мефурӯшӣ. Клиент ғалтид, бародар, аймара коробка ра матада равон мекунам, мегирӣ, мефурӯшӣ розница. Баъдан як одам дар пушти мошинаш мефурӯшад, дар симкаҳош мебарад, раҳбара, масалан, дар сехи 200 одам кор мекунад, нишон метаҳад суратҳоро, маъқул кишид, размер пошон туғри ҳашт парши, тамом. Мада занг мезанӣ ё ки менависӣ, бародар, матада равона мекунам. Любой шаҳри Россия, фарқе надорад, любой ҷош роӣ мекунам. Баъдан бо мо ҳозир организовать карданием, ки ҷинс роӣ кунем, футболка роӣ кунем, спортивка роӣ кунем, бародаро. Ҳозир ишам мешава, бародаро. Ҳозиражда фақат кроссовки ай любой намудуш шуда, хеле кроссовки дар куда, бародаро, суратша роӣ ки матада роӣ мекунам. Барои бизнес кардан, на ки бигӯем, ки барои пӯшидани хитон. Як коробка бигиред, байни хитон тақсимот кунед, шумода арзон меғалтад. Яъне моделе ки меравӣ, ки дар 2000 мефурӯшандша. Худ 1900 мегирӣ, мепӯшиш, эконом мекунӣ. На ки бугӯи, не, тиҷорат мекунӣ. Бародаро, ду коробка, се коробка бигирен. Як бор ки клиент харид, пӯшид, форидиш, бом тра заказ мекунад, ки бо аймиё биёр. Агар ба фикри ман шумо мувофиқ бошем, бародаро, ина давоми видеоро тамошо кунед, ман шумо моделҳоро нишон медиҳам. Видеоро то охирша тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед ва дар канал ҳатман подписаться кунед.